баҳси напардохтани қарзи талко ба вазорати молия ба додгоҳ кашида шуд. акнун ба муҳоҷирон дар русия истифодаи хизматрасониҳои тиббӣ бепул иҷоза дода мешавад. созмони милали муттаҳид ва амрико таҳқиқи одилонаи рӯйдодҳои қарақалпоқистонро хостанд. ҳафтаи оянда баҳси додгоҳии вазорати молияи тоҷикистон бо корхонаи азими алюминӣ ва талко менеҷмент баргузор хоҳад шуд. даъвогар дар ин баҳс вазорати молия аст, ки мегӯяд ширкати талко менеҷмент фоиз ё баҳраҳои қарзи вазоратро саривақт напардохтааст ва акнун бояд бо ҷарима баргардонад. бино ба иттилои радиои озодӣ, талко менеҷмент ба вазорати молия беш аз $914 000, муодили 11 млн 885 000 сомонӣ ва 1 млн 842 000 юани чинӣ, муодили 37 млн 605 000 сомонӣ фоизи қарзҳоро саривақт насупорида, муқаррароти созишномаи байни ду тарафро иҷро накардааст. гуфта мешавад байни ду тараф баҳс дар додгоҳ баррасӣ мешавад. ба иттилои манбаъ, ширкати талко қазияро шарҳ надодааст ва ҷузъиёт ҳам маълум нест. корхонаи алюминии тоҷикистон бузургтарин корхонаи давлатӣ ва саноатии кишвар аст, ки солона садҳо ҳазор тонна алюминий истеҳсол ва содирот мекунад ва дар гузашта ҳам дар додгоҳҳо баҳсҳои молӣ доштааст. дар русия аз моҳи январи соли 2023 фонди иҷтимоӣ таъсис дода мешавад. дар ин бора аллакай думаи давлатии русия қарор қабул кардааст. дар доираи он муқаррар намудани тарифаҳои ягонаи ҳақмуздҳои суғуртавӣ барои суғуртаи ҳатмии иҷтимоӣ, тиббӣ ва нафақа барои ҳама бо шумули шаҳрвандони хориҷӣ пешбинӣ шудааст. гуфта мешавад бо ҷорӣ гардидани тарифаҳои ягона, касоне ки бо шартномаҳои шаҳрвандӣ ҳуқуқӣ кор мекунад, метавонанд варақаи корношоя мегиранд ва барои давраи ҳомиладориву таваллуд нигоҳубини кӯдаки то 1,5 сола пул бигиранд. ин қонун ба муҳоҷирони корӣ низ дахл хоҳад дошт. коргарони хориҷӣ ба мисли русиягиҳо метавонанд бепул аз хизматрасониҳои тиббӣ дар чаҳорчӯби суғуртаи ҳатмии тиббӣ истифода кунанд. лекин муолиҷаи муҳоҷирон бо сабабҳои умумӣ танҳо пас аз 3 соли баъд аз ҷониби корфармо пардохт шудани ҳақмузди суғуртавӣ шурӯъ мегардад. то ин дам ба хориҷиён танҳо кӯмаки таъҷилии тиббӣ дастрас хоҳад буд. айни замон танҳо кормандоне ки тибқи шартномаи меҳнатӣ кор мекунанд чунин ҳуқуқ доранд. мишел бачелет, комиссари олии ҳуқуқи башарӣ Созмони милал ва мақомоти амрико, хоҳони таҳқиқи мустақилонаи ҳалокати камаш 18 нафар дар эътирозҳо дар ҷумҳурии мухтори Қарақалпоқистони Ӯзбекистон шуданд. ба гуфтаи Бачелет, гузоришҳо дар бораи хушунатҳои ҷиддӣ дар ҷараёни тазоҳурот, аз ҷумла куштор, хеле ташвишоваранд. вай ҳамзамон аз мақомоти Ӯзбекистон хостааст ҳама гуна иттиҳомотро дар бораи амалҳои ҷиноӣ, аз ҷумла қонуншикании маъмурони интизомӣ фавран ва ба таври шаффоф бисанҷанд. иёлоти муттаҳида дар изҳороте ҷудогона аз рӯйдодҳои Қарақалпоқистон ибрози нигаронӣ карда, аз ҷонибҳо хостааст ба ҳалли осоиштаи танишҳо ва худдорӣ аз идомаи хушунат бикӯшанд. нед прайс, сухангӯи вазорати корҳои хориҷии амрико, низ аз мақомоти Ӯзбекистон талаб карда, ки таҳқиқи ҳамаҷониба, боварбахш ва шаффоф анҷом диҳанд. мақомоти Ӯзбекистон рӯзи 4 июл гуфтанд, дар нооромиҳо дар ҷумҳурии мухтори Қарақалпоқистон 18 кас кушта ва беш аз 440 нафар захмӣ шуданд. додситони кулли Ӯзбекистон дар бораи боздошти беш аз 500 кас хабар дод. эътирозҳо дар Қарақалпоқистон баъди он баргузор шуд, ки мақомоти Ӯзбекистон рӯзи 26 июн тарҳи ислоҳотро ба конститутсияи он кишвар ба баррасии умум гузоштанд. ин буд шарҳи хабарҳо то ин дам. хайр, бо мо бошед.